салом дӯструякони ширини ман. салом бачаҳо. салом дӯстони китобхони мо. муаллимаҷон, лаббай. имрӯз ману Лола Хоб. ба шумо ба бачагон сюрприз омода кардем. Сюрприз? бале, сюрпризаш чӣ бошад? шумо намедонед сюрприз чӣ? Не, намедонам. сюрприз ин Хоб. ва яъне тӯҳфаи ногаҳонӣ. А. ман аз интернет ҷустуҷӯ карда маънии аслиашро фаҳмидам. Хоб. ин калима аз забони франсузӣ буда имрӯзҳо ҷаҳонӣ гаштааст. аммо мо бояд маънои ин калимаро бо забони модариамон забони тоҷикӣ ҳам донем. бале, бале, Офарин. ҳамин тавр гуфтанӣ будам. тӯҳфаи ногаҳонӣ. офарин доноякои ман. ман бисёр шодам ки шумо барои маънии калимаро пайдо кардан бисёр ҷустуҷӯ мекунед. имрӯза либосҳои шумо дар ҳақиқат дарак медиҳад ки тӯҳфаи ногаҳонӣ тайёр кардаед. албатта. кани акнун бигӯед тӯҳфаи ногаҳонии шумо чӣ бошад дар барномаи вақти хониш? муаллимаҷон, лаббай. ману Лола имрӯз мехоҳем ки китобчаи шеърҳои Мирсаид Миршакарро худамон муаррифӣ кунем. бале. ана ин дар ҳақиқат сюрприз. ман албатта ба шумо кӯмак мекунам. кани марҳамат гӯш мекунам. дӯстони азиз, имрӯз мо ҳамроҳ шеърҳоро аз ашъори шоир Мирсаид Миршакар мехонем. Мирсаид Миршакар шоири дӯстдоштаи мо бачаҳо мебошад. бисёр шеърҳои Мирсаид Миршакарро мову шумо аз китобҳои дарсӣ ва журналу рӯзномаҳои бачагона хондаем ва ё аз қироати дигарон шунидаем. офарин лолаҷон, дуруст мегӯӣ. достони қишлоқи тиллоии шоир яке аз достони беҳтарини бачагон аст. аммо дар ин китобча танҳо 10 шеъри устод Мирсаид Миршакар ҷой шудааст. азизҷон, оя ту медонӣ ки хондани шеърро аз хондани дигар жанрҳо бо чӣ фарқ мекунад? бале, медонам. шеърро аввал аз ёд мекунӣ, баъд мехонӣ. аҷиб чӣ хел нахонда аз ёд мекунӣ азизҷон? лола, азизҷон гуфтанӣ аст ки хониши шеър бо тарзи ифоданок ва равон бо дарку эҳсоси дигар фарқ мекунад. кани ҳоло азизҷон ба мо шеър мехонад. ҳамин бале, мехонам. ман шеъри қаҳрамон мешавамро мехонам. офарин азизҷон, кани ту хон мо як гӯш кунем. ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам, бар диёри худам посубон мешавам. ҷисми ман, ҷони ман, тоҷикистони ман, ҳамчу гул дар чаман бишкуфад бахти ман. доимо дар дилам маҳкам аст ин сухан. ҷисми ман, ҷони ман, тоҷикистони ман. офарин азизҷон, дар ҳақиқат шеърро ифоданок хондӣ. офарин. аз либосат ва бо ифтихори баланд хонданат маълум аст ки ту шеърро дуруст хондӣ. ташаккур. хеле хуб. анакнун лолаҷони мо имрӯз либосҳои аҷоиб дорад. азизҷон, ман мехостам ки ба мо Лола фаҳмонад чаро ин гуна либос пӯшидааст имрӯз. ман мехоҳам ки шеъри духтараки пурҳунарро ба бачаҳо хонда диҳам. офарин. акнун ҳамашро фаҳмидем барои чӣ Лола ин гуна имрӯз либос пӯшидааст. азизҷон, бачаҳо ба хониши Лола бо диққат гӯш диҳед. гӯш медиҳем. дар охир хониши Лолаҷонро арзёбӣ мекунем. ҳамин тавр не азизҷон? ҳамин тавр. хуб Лолаҷон, марҳамат. марҳамат Лола, бихон. гулбибии гулбасар, духтараки пурҳунар, хамир кардан мехоҳад, фатир кардан мехоҳад, аммо ҳезум надорад, орди гандум надорад. кӯзачаи ӯ холис, як қатраам обаш нест. ҷони ширин гулбиби, нашав ғамгин гулбиби, рафта аз бешазорон ба ту ҳезум меорем. аз осиёби калон орди гандум меорем. пур карда кӯзаҳоро об оварем аз дайро. он гаҳ хамир кардан гир,
онгоҳ фатир кардан гир. офарин лолаҷон, офарин. Хеле зебо шеър хонди. боварӣ дорам ки мазмуни шеърро хеле хуб дарк кардед. Азизҷон, лабай ту хониши лоларо чӣ гуна баҳо медиҳӣ? аз хониши лола ман фаҳмидам ки ин шеър дар бораи духтараке ки мехоҳад хамиру фатир кунад, аммо на орд дораду на об, на ҳезум, дар кӯзачаашам об нест. Бале. аммо дӯстонаш ваъда медиҳанд ки ба бешазор рафта барояш ҳезум ва аз осиёби калон орд биёрад, дар кӯзачааш аз дарьё об биёрад. ана он гоҳ духтарак хамир карда фатир ва дигар ғизоҳои бомазаро мепазад. албатта. Азизҷон, номи духтарак чӣ буд? номи духтарак лола. Лола? бале азизҷон, духтараки симои асосии шеър чӣ ном дошт? Бале. ҳа лолаҷон, ту шеърро чунон самимона ва ифоданок хондӣ ки ман фикр кардам ки симои асосии ин шеър худат ҳастӣ. номи духтараки пурҳунар гулбибӣ буд. Бале, дуруст гуфтӣ азизҷон. аммо лолаҷони мо ҳам пурҳунар аст ку. ташаккур азизҷон, ту ҳам ҳунари муаррифӣ хуб дорӣ. ҳамаро ҳам китобчаи шеърҳои мирсаид миршакарро хеле хуб муаррифӣ кардаӣ. боварӣ дорам ки дӯстони тамошобинони мо албатта ин китобчаро аз китобхонаи бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи мирсаид миршакар гирифта мехонанд ва шеърҳояшро аз ёд мекунанд. албатта. ташаккур ба шумо азизҷон ва лолаҷон. ба шумо ҳам ташаккур муаллимаҷон. албатта ки бачаҳо аз хониши шумоён илҳом гирифта ин китобчаро дастрас карда ҳатман мехонанд. имрӯз шумоён хеле хуб меҳнат кардед. ташаккур. бачаҳо, лабай китобчаи ман калон мешавам муаллифаш мирсаид миршакар мебошад. ва ин барномаи имрӯзаи мо дар китобхонаи ҷумҳуриявии бачагон ба номи мирсаид миршакар баргузор гардид. дӯструякони ширини ман, инак барномаи мо ба охир расид. хайр, то барномаҳои оянда. хайр.